ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, бозори нав суроғ мекунем меоен. ҳамҷода рияди шашум рияда меоен. ҳамҷода ламиражҳое ки 300 сомон будан, 350 сомон будан, ҳозир 250 сомон шудагиянд. бо размери балшимерка доранд. барои чӣ ман меёра сиёмка кардам ки балшимерка дорам. Балшимерка спросш бисёрай. апакҳои бузбалам дар ҳами подписчикон бисёранд. ҳам апакҳои бузбаламда ман ҳами чиза сиёмка кардам ки соҳиби ҳам хел киртоҳ шаванд ки 250 сомон шудагиянд. бо як бор дига барои ҳами апаҳои бузбалам мегӯм ки анами дар шашум дарвозаи ҳафтум дарвозаи Корвон, бозори нав, тарафи Мираж, шашум риядаанд. марамат тамошо кунед. чизе ки дар экран мебинед 250 сомонӣ нарх доранд. марамат касе ки харидорай занг бизанам, мо номрои телефона мемонем. апҳои бузбала кунда хизмат мекунем то вақте ки ҳастем. чибаки оё комментария менависанд. на ки тамошо кардем, пеши тамошо кардан лайк мемонанд ҳами апакҳом. барои ҳамиё ман барои ҳамиёра сиёмка кардам ки тамошо кунанд. ҳамаи маркаш ҳаст. баъд истеҳсолшонам истеҳсолоти зурай, фасоношай хушрӯ бошанд. бо почадоршам ҳаст, баъзеш почадора, бо баъзеш бепочае. и борои гуанжоанд ё ламиражҳои прастан нестанд. инаё почадорошам бо инаи ҳиҷобои туркӣ 350 сомон нарх доранд. чизо ки дар экран дидесен 350 сомон. дига киртош ҳиҷобам то размери 62 пушаам ҳастай. имена барои апаом. ана чизое ки ҳозир экран дар мебинед шумо, ё ҳамаш сомон шидан. бори гуанжо тозаш. хай касе ки бори гуанжо пушидагиай уҷаи худаш мефаҳма ки чӣ хел зӯраниё. инаи 48 то 62 размера ҳастай. марамат бибинед 62 размера то 62 размера дорам. анами ки одамое ки хеле бузбаланд 62 намешавашон, хол бо 62 балшимерка будааст. аввалош ҳами ёда мешаванд. инама марамат бибинед ки чӣ хел. инаи киртае ки шумо мебинед и шифон ламираж аст. шифон ламираж ин ҳам ё 400 сомон будан, 400 сомон будан, ҳозир 250 сомон. беҳад фасон ҳами якамгиша каси бигира. инаи се тасве дора, ҳамаи размерош ҳастай. онамо шифон ламиражаш порина мора зора хати дар 350 намедодан. ана имсол 250 шид. ана агар пори намедоден ҳамашон тамом мешид. ана порина ки надоден имсол бояд маҷбур мешен ки 250 фурӯшед. маҷбурам намешаванд ки хай чӣ хеле ки арзон кадай. не моделош бо дига хеланд. модел вообще дига хелай, качество зур, шифон помбал. нигоҳ кунед чӣ хел фасонанд. пор намедоден зур мешид. ина марамат, ина 38 бо моделш фасон. ина бологиёш борои оригинал, гуанжои оригиналанд. 250 сомон ба дараҷаи олӣ зур ҳами киртоҳо. хай касе ки ҳами харидор астай сразу бия бихара. баъд мехаранд, тамом мешаванд, баъд як ҳафта пас баъд дарак меёвед шумо ки
арзон шудаги вақте ма гапшон задам ё сразу тамом мешавад. барои ҳамун касе ки шораи касе ки клиенти пастияни ай мада сразу зана имена барои подписчико майра кардагим ки сразу шумо харидорӣ кунед. вақте ки чиза арзон мекунанд як сумш дар кор мешава, бисёри савдогаро ай банк қарздор мешаванд, сразу арзон мекунанд, чизошона мефурӯшанд. шумо ҳамин вақта моменда сразу бигиред чизои дар коритона чибаки ё хушрӯан ё ина дигар ҷода миёзи дани время 400 сомона. сангошон Сваровский ба дараҷаи олӣ зур. касе ки дар канал обуна нест марамад обуна шава, видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. худоҳофиз, саломат бошед. подписчикои бузбалаки мо.